Reperi pisandida şumo az Tojikiston Usmon. Kavaler Rojangishka. Yakta Dushanbe kalın bu hami kadar mardak yakta jononi mana nagirane. Ama da pir şudan. Salam alaikum. Assalam. Chela pasmonas. Naqsh shoma chikha. Saat fechban настроениятон кам тарак нест. Hastaj настроение. Не кам тарак нест ачиба. Меша одамие. Ай боло гам дунистан. Инак фурсат фаро расид ки ҳама намуди либосҳоро бо нархи арзон аз ширкати Style Бохтар Shop харидорӣ кунед. Либосҳои занона, мардона ва кӯдакона бо сифати аъло аз Турсия. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия, ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба Ҷумҳурии Узбекистон дар муддати аз 5 рӯз то 10 рӯз дастрас карда мешавад. Ба рақамҳои дар экрануда дар тамос бошед ё агар суоле бошад бо тариқи Viber равона созед. Духтаро ай боло гуфта медонад чия назар мекунад. Чира? Кира то есть. Кира? Хай боло да мақсад. Болой ма очама. Ну, духтарда в общем гайри семьяш ба болош як кас мешава. Ёбчи кавалер? Да. Амҷа гам дунистиям. Надорум. Хуб, ташаккури зиёд. Биё сар мекунем барномада мо апа номи барномамон биография буд. Мутасифона саволои мо камтар дига хебда мо хатоги хумона фаҳмидем. Биографияро номша пурсиш кардем. Барои ки биографияда мунам нестай барномаи мо, ба ин хотир пурсиш кардем, шумо розием, шумо пурсиш мекунем қачмо, яъни биография не пурсиш. Ана муқаддишаям ҳам хеле гузарондем, уже номи ҳамин барнома пурсиш мешава. Шумо розием? Конечно, саломат бошен. Хуб, аввал бигӯем ки ном ва насаби шумо ва дар куҷо таваллуд шудаед? Ашурова Ҷанон Шоралиевна дар шаҳри Чкалск, вилояти Суғ таваллуд шудам. Беҳтарин, яъне ҳамшаҳриҳои дугонаҳо, не? Шоҳу дугонаҳо. Ва ё аз Хуҷандам, мо аз Чкалск. Аз Чкалск, ай Хуҷанд хеле дура. Дар шаҳри алоҳидаи. Просто дар як вилоятам, барои ҳамин қабил бисёри одамо путат мекунанд. Хуб, чанд сола ҳастед шумо? Ман 22 солаам. Беҳтарин, ҳамин ороишҳое ки шумо ба худ раво мебинед, ҳар саҳре ки ай хуб мехӯред ку чӣ қадар вақт мегирад? Ростига бугум 3-4 соат. Барои чи 3-4 соат? Барои ки мара мӯйсарам проблемаи вечно шуштанаш ва мӯйсарам ғавса ба 1 соат где-то қоқ мекунам ба фен. Бо ба ғайри қоқ карданаш бо укладкаш ягон ним соати дига мегирам. Миҷома ягон ним соат туш мекунам, фақат миҷома. Бо крем мекунам ва увлажница кунам, кожа гуфта мехезам, дига корома мекунам, пока крем дарум впитаться мекунам. Ба мебинам ки впитаться кард, ба уже вай мекунам. Либос пӯшида медорам, либосам тоже ягон 1 соат вақт мегирам. Худам одами танбалам, хеле як кор мекунам, медорам, дроз мекашам, иқрик дига. Бо ягон кор мекунам, бо як 10 минут дроз мекашам. Инам хеле 3 соат мегзарам. Лекин ба фикри ман ҷонон масъулиятро ҳис мекунад. Масъулият чӣ такое? Вообще ман хеле бифаҳмонам, рисқатиам наметавонам фаҳмонда. Агар ки шуморо бигӯянд ки саати 9 саҳар дар офис равед, мо ҳам хеле кор дорем, шумо саати 9 саҳар ба ҳамин мисол ба ҳамин гуна ороишот ба корхона ҳозир мешавед. Если хит кардена масъулият ак чӣ ман? Если ман бидонам ки ҳеҷ кори ответственне, ягон прямо мада гуфтанд ки ту соати 9 бояд бишавӣ, ман ҳаракат мекунам ҳамон вақт соата даже барвақттар биям. Не ки рости гапа бигӯям, бисёри вақт ман дар любой ҷо дер мекунам. Любой ҷода, яъне по жизни пешони мада навистагия ки дер мекунам. Дер карда. Ака ман ҳозир якам савол барои чӣ ман нашуди ороишот пурсидам. Барои он буд ки шумо любой духтар дер мекунад, шумо не любой духтар дер мекунад. Барои чӣ саволам хали буд ки мисол ба ҳамин қадар ороишот кам ҳам бошад дер ки не ки шумо масъулият ҳис карда ҳамон вақт соата шуморо бигӯянд шумо меоед. Беҳтарин, аҳсан. Хуб, саволи дуюми мо ҳамин ки мо шуморо ҳамчун репер ҳозир қаттон суҳбат кардем ё ки блогер? Блогер. Блогер. Не ки барномаи мутаассифона барои реперо аю, лекин блогери дам дахл дора. Вообще мо шуморо ҳам репер, ҳам блогер гуфта савол ҷавоб мекунем. Қабул? Я не против, потому что рэпом я равияй молодежная ки мне кажется, ки 90% молодежь и коровая мекунад. Это уже как равия, майли репера блогер. Беҳтарин. Барои чӣ бо реп сару кор кардед ва кай репа сар кардем ва кай бас кардан мехоҳед? Рости гапа бигӯм, ман ҳоли соли 2012 буд репа гӯш мекардам, репи тоҷикиро гӯш мекардам. Худма гэнгста мегирифтам дастам, бахта пешаи хокам, хеле худма представлят мекардам ки концертни зале мана митошида хондестам, ай ҳама зурами маем. Не ки он вақт ма даже да фаҳмишим набуд ки ма ягон репери душанбегира, ман чӣ хеле да Чкалска мешагем ки да уҷа нестай хеле гапчам.
ма орзу мекардам ки як борак абадаро бинам. Абада дар назари ман ранги ҳозини ки минаштофтеста фаҳмиди ки ваҳ ма баъд дар ҳаётам намебинам на фақат абада исмаила ё дигаву дига элон я баъд трекшку ма вообще вай рафта будам сума схадила по ним. Ва ман фикр мекардам ки ё ҳамашон я одамои крутоян битиян туда-сюда дар ҳар як ҷое ҳастян туда-сюда короче ман ёкати дар ҳаётам во намехӯрам. Потому что ман як кудаки будам ки мара ин хеле калон кардагианда рост мактаб шофёр мебара ай мактаб шофёр мегиран хеле мара намемондам даже дугонагарӣ кунам хати ҳам синфом ёки дар берун и барои мо ҳамаш ку мечта буд не ки ман дар худам вай мекардам ами ай майдаки ман шеър менавистам на русском языке писала стихотворение ман оста текст нависӣ як вақт ин меқадара дафтарча доштам ки пури текста ҳамаш ба забони тоҷикӣ ки очам амра меёвам дар метам дар наметавонам медуронам чӣ кори мекунам мегирам мепартояшам ки ман истерикада медурам ки уҷа амаи текстои ма буд итаута короче баъд дар хона худам вай мекунам скачет мекунам анаму звукозаписи Adobe Kimcheko вай анамура скачет мекунам наушникои обычные хати микрофон ба анаму мешитам худам трек записать мекардам ҳоқадар назарам зури буд ҳама чизо ба я худам хали кард ки хати рептиҷи рафту омад кардан сар кардам ба дирнуш дур омадам уже кор барем бас баби якам трек ма хондан яъне тагид меша тағорара меган ку бачора арӯсашон кидат кунанд ман хали шидам арӯсам кидатим кард ман барош хондам короче ман ай қавра хондагим ва рости гап ман ҳам фикри блогерӣ ма кардагим вақти хонданд ҳам вай ки ман бояд як коре кунам ки оли накарда будам яъне реп агар оз ман бихонам гирдам ҳайвӯй мешавам мада дар коре ки гирдам бахшиши хайна рӯи рост бигум нои ман тишнада боша кида бигад наеда мақсад ман блогам чӣ мерава барам қама хондам шаки бо камтарак бин ки девона шидаи мақсад реп хонда гуфта ба мара тамошо кунам хуб саволи мо охираш дошт ки кай бас мекунед ами равияра як ман намегум ки ман ба калаву полностью ай так тотор дар равия рафта шудаам яъне ки ман ҳам блогерия савол додам ҳам реперира гуфтум коси ман қачи мо ҳам нашоти реп савол метавам ҳам нашоти блогерӣ кай ки блогерим тамом шид ҳамон вақт репам тамом мешавад ташаккур яъне вақти шу мекунам нашоти ёрам бо савол метаем камтарак дертарак хуб кадом намуди хӯрокро дӯст медоред любой намуди хӯрокро дӯст медорам ай ҳама бисёраш отдельное предпочтение барои морепродукты яъне хӯрокҳои баҳрӣ морепродукты креветки крабы мидии всё такое ба ғайри моҳӣ беморӣ омадаги хитои медони хали чизи баҳрӣ шидаги номша нагирам ки ман интизратсиямона зард мекунам вай не мак чизои дурусташа баъд вай аз милӣ любой намуди овқот особенно дамлама ош ҳамин чизои ба қувватайку боло ба боло рафта мегирам шурбо илик шурбо вай намош чӣ буд унам вайку ҳамаи чуда дуронша илик бача дамок шуд бас ҳозбе устухон сағал пағал инқай чизо илик дораку ни хонума вазистет калапоча ганда ба маза бас раҳмати калом хуб кадом намуди варзишро дӯст медоред ва баъзан вақт ба кадом намуди варзиш машғул мешавед ман аз майдаким рукопашно машқ мекардам саҷа ушу машқ мекардам яъне ба ивои ушу ва баришои теннис ҳам бо гимнастика мерафтам не ки гимнастика рости гапа бугам ами ду бор рафтагим нафоридаги ҳама дӯстдоштатаринаш кадомҳо саҷа ушу мада ай ҳама зиёд ҳамуш махқул шуд ва машғул шавӣ яъне ки ман машғул будам барам айни ҳол не айни ҳол вай хурдан кадом намуди идро дӯст медоред то 19-20 солагима ҳамаи ид ба мари хеле вай буда ва боже тайёрӣ уже як моҳ пеша вай любой кас ниме одаме ки просто дар ҳаётиш қати ман бор салом алейкум ба ҳамурам падарка мегирифтам ва чӣ хеле шида буд ки ҳамон 15 солагим уса ман ягон идам
соз гузаштаги нест. Ман як одаме ҳастам ки мефурам ҳамаро хирсан кунам, ҳамада приятна кунам, да, хеле одам. Ва ман фақат интизор будам ки ягон рӯз ягон идимда қалан зод рӯзумда рӯзаш бишава ки марам чӣ хеле ки ман қатъи ҳама рафтор мекунам, што ба ҳамарам ам хеле як боракам ман гирдим пири падарка шавам. Не ки да ҳаётам хеле навашид, баъди ҳама шум дидам идора ва чӣ хеле ки специально как будто хеле мешавам, ман идода тайёрӣ мебинам, ҳамаро мехоҳам табрик кунам ва ҳама рӯзҳои ман безеб мегзаранд. Ана взаимност набуд? Майдакиёмда взаимност буд. И то вақтҳо хеле чӣ хеле така гудакиёда зод рӯз мекунӣ, бояд ҳама ба падарка биёяд. Аз 15 солагим баъди ки уже ман ба кала худам зод рӯзҳоро мегирифтам. беҳтарин. Хуб, кадом фасли сол ба шумо бештар писанд аст ва барои чӣ? Баҳору тобистон. Барои чӣ? Барое ки либоси ғавс намефурам. Слишком махкому, слишком ғавсу. Яъне танҳо сабаб барои либос? Ман як одаме ки халем да якҷон ба шишта наметавонам. Ман бояд исудавам, усудавам, хали да налихке мефурам хали. У хали ки пуховика печони, айбулуш бо шарфа печони та. Фурам як чиз боша ки хали давиам хали қафои корот. Лёгкий боша. Ба намедонам мефурам красиво везде, тепло, прям романтика, уже тайёр, да? Хуб, дӯсти беҳтарини шумо кист? Дӯсти беҳтарини ман моё отражение. Кто? В зеркале моё отражение. Ман худам. Хуб, агар одаморо бигирем ки як ҷинси ҷондор. Намегум ягон каса. Сабаб? Рӯзаш шида буд ки очамро як гапа гуфта буданд ки мо 4 апал хоҳарем ва очам бо ҷияну мақсад хонаи мо ҳама духтаргава ки рӯзаш шида буд ки очаи ма гуфта буданд ки да ҳеҷ кас дил набанд, даже да ма. Барои чӣ? Барои он ки рӯзаш мешава ки марам айбайн мерам да зиндагии ту. Ҳозир агар да марам сахт омӯхта шави дилта да ман хеле бай кунӣ ки чизи ма дорум ҳамиши шумоен, пага марам айпеши ту мерам. Ҳеҷ када бовар накун, фақат худда бовар кун. Ту ҳеҷ ка надорӣ. Инами 4 апал хоҳар дидасти, ҷиянта мара дидасти, ту мора надорӣ. Ҳамаи ту ҳам халиен ки ҳама апал машинода мегапа гуфтан асобинасти мара ки ман тез одамда омӯхта мешавам, зиқ мешавам барои ягон дадам ки очам гуфтан ки агар ки хоҳӣ ки зиндагиит хушрӯ бирава, асаботам хеле оста так биги упаковкача кӯ биги да ягон ҷо мо любовь тоже туда же. Раз ки очам мара мегапа. Ва шумо ин гуна рафтор мекунед? Ман худ надорам. Агар ки ман худ эҳтиёт кунам, оянда ҳамо худам бо мара эҳтиёт мекунам. Беҳтарин ки суханои модаратон ҷон дорад. Ташаккур. Хуб, хушбахтии зиндагиро дар кӣ ва ё дар чӣ мебинед? Дар худам танҳо. Яъне чӣ хел? Инам хеле чизи хушбахтии зиндагиро ман худам дахнум кардан метавонам. Ва худам метавонам худам нехушбахт кардан. Ман намедонам ба тоҷики чӣ мешавад? Нехушбахт, несчастливый чӣ мешавад? Бадбахт. Ба-русӣ бигин. Всё зависит от меня. Поэтому хушбахтии зиндагӣ ман худам. Чизе ки допустим мана хушбахт мекунам, бо ман худам мекунам ҳамон чиза. Масалан, савол медонед чӣ хеле агар пратар шама битем, шумо сумдор бошен хушбахт мешавен ё ки ба ҳамо парин дӯст доштатон бошен хушбахт мешавен? Яъне ки чӣ хел шумо хушбахтитонро мебинен? Мисол мошин дошта бошен? Ягон инами чизо ку на чизи дунёӣ, инами мол ку, на ами сумуш, на одамуш мада абсолютно хеле вай намета. Хуб, чӣ гуна шумо хушбахт мешавед? Ман чӣ хеле ки бошам, боям бошам оянда, боям бошам оянда, камбағалам бошам, анде да берун монда бошам, анде ман ҳамин зиндагим бетаб рава, главное ки ман дурунум бидона ки ман хушбахтам, ман дам қашбасе. Фаҳмидӣ? Ман боям бошам, камбағалам бошам, ман хушбахт бошам. Бе савол ман як хел дига битум ки ман бафаҳмам ва подписчикам бафаҳманд ки шумо чӣ гуна хушбахт мешавед. Як хел дига. Хуб, даруни шумо чӣ хеле боша ки шумо хушбахтин? Ҳамишта ман наметавонам ҷавоб додам. Ман бояд хеле дурӯғакӣ не. Кадом нуқтаро кофтеста будам, ана нуқтада омадем, саволда ҷавоб нагирифтем. Хуб, дарш мерем. Биё ба саволое ки мо омода кардем. Ҳамин барномаи мо анқалае ки 19 та саволае. Ана 19 та савола метиему, не ки дар мобайн стоп мекунем саволое ки ма ҷамъ кардагиам, амбора метием. Бернай барнома. То есть барнома да ё бернай саволо.
отношения шумо қатъи дише метавонед нашоти ҳамин чиз бигӯем. охир вақтҳо бисёр видео да якҷоем, бисёр в общем бисёри бад шуморо мебинем охир вақтҳо якҷоя. отношениятона метавонем пурра гуфта. дишод мада я одами наздик шидагия, дӯст шидагия ки мақсад ман медонам ки дар ибои ҳолатам дар пеш меояд. ман метавонам дар вақти асабӣ буданам, шумо прекрасно медонед ки халил ман часта мешавам, я додувоида медорам, бо я успокоиться мешавам. ман медонам ки ин одам чиқади бисёри ҳами ҳамкорам. мақсад маро мефаҳма, как человека мефаҳма. ихена ки да ма ягон фоида бина ё ки фоида надошта боша ай ма биканам. ман қатъи дилшод на самом деле я рӯзҳоро ай сар мегузарондагиам ки рости гафа бугӯ ман дугона надорам хеле ки бугӯм ки ранги дишаи мада вафодор буд. надоштум ҳам. беҳтар тамом. хуб як вақтҳо овоза шуда буд ки гӯё ки шумо махача дӯст медоред. ростае? ман ами овозара мухлисо баровардаги будам, мухлисои кинои Мирзо. ва ман аз ҳамун аввалаш мегуфтам ки допустим мехӯрем Султан ё ки чиро тамошо мекунем, Пулат Алимдар тамошо мекунем. Это не значит, что то, что шумо дар видео дидесте, это даже зиндагия. Правильно? Есть такие люди, как режиссеры, есть такие люди, как сценаристы, дига, которые ненавистят ҳами чиза. Чизи ки навистан, это не значит, что муха на самом деле махача дӯст медоштам. Махач вообще не в моем вкусе, даже как мужчина не в моем вкусе. Хафа нашава, хафа бишава нашава. Махач хчава мегапа медона ки да ҳаёти шумара и хали мужчина заинтересовать кардем. яъне шумо дӯст дошта набуде? Не охи. беҳтарин саволи дигар. умуман барои чи да эмигрант визов дода будем? агар ки на самом деле қабул мекард визови шуморо шумо батл мебиромадем? Конечно. барои чи визов додем да эмигрант? Противный он. иминаму? ба ма кабинет доштем да офиси пешнамо. Да муҷа табличка кашол буд ки дар омадан ман аст маъмурият. у вақт мара акаи духтуран ки официальный работник сардори шӯъбаи кадрҳо карда будам. ман дар любой ҷо вазн дорум, дар любой ҷо ҳурмати хидмат дорум, правильно? Не каждый хе спокойно метавонад чизи пространствои ма бутрояд. ман тақ-тақ мекардам медоромад. Пока я не разрешу. Ана ҳама тақ-тақ мекард. Ягон кас лишний себе не позволял ки иному эмигрант як рӯз мегӯ хона оташ дуромадастиам, хе спокойно медороя ноз да пеши машитагие. Пеши ноз мебиям, мегӯяд телефон табитай. ноз ака нормально восприняла. Ама вай намешинас, ма одами наву, ба мара ҳар як рэпер хеле нигоҳш мекунам. Это кто гуфта? Что такое страшно? Кто такой противный? Одами намешинани. Якое впечатление? Он безе буд. Рэпер мегам, уже у меня впечатление плохое было. Кам буд одаму. Ма тирам шум дидаги будам аввалда. Сах ма тира шум дида будам. Ма вообще чунчио гуфта будам ки оли тирама меқапам, чунчи кора мекунам ки қатид гап задам ки ты одами соз буд. Одам будай. Рэпер не. Ки чи эмигрантам хадрома телефона бите гуфтакша. Анос чихела одами хали вазбин айдас. Телефонша бу буроварда дутса гуфт. Ты чи гуфтасти? Хе бурои ҳақорат чап короче. ма пеш на омадам, ма пеш ноз омадам, гуфт ки мора я бура асабу вайрош ки ты кабинети ма омади. Анам хе чихе дуромади, анам хе ҳуи хаеҷа. ай ба я мол гузашт ва ман фаҳмидам ки эмигрант акаста рэпер будай. Не ба медонистам. Просто ҳамон одам уже якум бор уже катимаи халиши нафорид мада. Хчаким ки гирифт ва гуфтам хай яке аз духтарҳои рэп ҳамин бошад, ман мехоҳам бо ин духтар муҳориба барам. беҳтарин. хуб агар ки ба ҷои эмигрант масалан эмигрант намедонам барои чи визаи шумо қабул накард, шумо курсед вообще не барои чи қабул накард? Кавалер рӯз ҷангаш кард. Гуфт хта бисёр нишонате ба эмигрант гапша гирифт. яъне арӯсаша? ман намедонам, ман пеши худам бофтестам. шумо наметонед аниқша ки вай барои чи фаҳмо агар ки ба ҷои эмигрант не ба ҷои эмигрант ягон нафари дига қабул мекард визаи шуморо, шумо батл мебиромадед? Не, ман целям ами кадоми цели мая ҳамудан вай мекунам. А так кадоми мада там зуб точит, кадоми да мана мефорум, это уже не мои проблемы. Нависта хондаҳи гирадисора. хуб беҳтарин чи хеле ки ман аҳамият метам шумо барои барномаҳотон масалан ягон проект, ягон план, ягон чи мекунед, ягон фикр мекунед, вообщем пеш мебаред ягон чира. шумо ягон фикр дар оянда надоред ки дар комментарияҳо ҳақорати ҷонон бас шавад ё камтар шавад? Ягон фикр надоред чӣ кор кунем бояд шумо ки ҳамин корро камтарак шавад? Ман ҳамин шаб ҳамин фикрда будам. Ҳамин шаб ҳамин фикрда будам ва то ина мирӯза ман мегуфтам ки
Эмада фарқ надора чизи бинависан, буфорашон аккурат кунан, буфорашон, мне какая разница, мне не тепло, не холодно, короче. Ки амишаб ма фикр кардам ки раст ки ман барои ки ами пешрави мема кардасам, бо барои ами комментаторо, бо барои ами одамо, правильно? Раз ки мара корум прямо связано кати мухлисо ва кати комментаторо, ма бояд фикри ваёрам кунам, да, мақсад, чтоб як чизи кунам ки ваёрам маҳқул шавад. Ва ман фикр ягду план дорам, ба ами ягду моҳара насиб карда боша мекунам. Это чисто плане ки хеле на всякий случай мекунам, ко мебинем чи мешава, запасной. метавонӣ гуфта чӣ план? Не. Раҳмат. Хуб, гузарем саволои навбатида. Саволое ки камтара мумкин ҷавоб доданаш қиин боша шумода хай. Агар ҷавоб диҳед, ҷавоб натиҳед, ба мисли ҳамин мегӯм раҳмат, мегзарем мерем. Шавҳардор ҳастен нестен? Не. Хуб, мо мебинем ҷонона мақсад ба рафтораш, ба феълаш, ба корҳое ки мекуна мақсад. Умуман ҳамамон медонем, мебинем. Ба ин ҳамин мисол ба феълаш, ба рафтораш чӣ гуна шавҳара ба худаш лоиқ мебина? Ай худам бақувваттара. Яъне? В смысле, номша бигиру? яъне айхудам бақувваттар. Мисол айхудам бақувваттар гуфта, бисёриҳо ҳар хел мефаҳманд. Ман мефаҳмонам чӣ хел. Яъне ки блогери сахтар, репери сахтар. Дидем бароям гуфтисам, яъне чӣ хел? Одаме ки қатъи блогериву репериву санъаткорӣ машғул аст, ман абсолютно дар кор аст дар зиндагим. Ана бароям гуфтисам ки айхудам бақувваттар гуфта, ҳар кас ҳар хел мефаҳмад. Яъне чӣ хели одам? Мақсад ки я слишком сильный, у меня натура сильного человека. Я сильная девушка. Ма ба иқауқа не поддаюсь ҳарчида. Ман метавонам любой хел худам оянда дар зиндагима пеш барам, бе ёрдами ягон кас ва имада не обязательно ки дар пеши ман як кас байста. В общем, суми ягон кас мана дар кор Да. неста. Имада я одами дар кора ки бо ма задагиу мекадагиои тира. Ма мекунам, пунта ҷихида мешини инамун гапуш мада бизгара. Я одаме ки мада сиёсаташ бе дастбардорӣ, бе, допустим, ма гарени, ме хели нео. Я чамонда тонадама ки ма автоматически ҳурмат кунумша. Ма худам хеле ҳурматдон одамам. Я с детства так воспитана ки даже нами ҳаракат мекунам, ягон каса хафа накунам, ягон каса вай накунам, сахт нарасим, ки ягон каса шахсияташ дахолат накунам. Ва лекин завоевать моё сердце как мужчина и ҳурмат как мужчина, это очень тяжело. Потому что ман худам чанд ака доштум, рӯи ҳамун психология акаон чанд барнома доштум, пеш мебурдум. Ва мара камтар рости гап боша қиин мешава дар дилим дуромадан. Вале ки агар одам дуромад, ва буромаданаш қиин мешавад. Ман ай даҳана биниш мебурам ҳар як соати гузарондагима. Со мной хорошо, без меня плохо. Нет. Я никогда не считала себя тем человеком, которого нельзя заменить. И нету таких людей, которых нельзя заменить. беҳтарин. Хуб, амин гунае ки марде ки ба шумо масалан ба худатон лоиқ мебинед, аллакай пайдо шудааст ё не? Не. Подай мачхали состояние. Короче, смотри. Любой дохтар ба чи мешукуфа? Ба комплимент, правильно? Ба внимание мешукуфа. Любая девушка, она становится девушкой, когда она понимает, что она востребованная. Яны дар корас дар кадоме. Да ягон кас, лекин дар корас. Духтар да 0,5 грамм меҳрубонӣ битае. Духтар бо мумкин як ним соли дига хирсан бигарда ки мақсад мада меҳрубонӣ кардам. Ва ма фаҳмидастам ки ин характери ма аз чи рӯз то рӯз вазбин шудастае ки мада ҳамин меҳрубонӣ нарасидастае. Я не чувствую себя кому-то нужной. Я фақат мегуфтам ки оя и без мужчин справлюсь, не ки я оста-оста на самом деле понимаю ки бояд оказывается да пеши любой духтар як каси боша ки бифаҳмаш. Дар любой ҳолат, чтоб бутона занг занад бигӯяд ки вот я вот это хочу, у меня вот такие проблемы, мне нужна твоя помощь, ки просто который мебия просто кучоқ мегира успокоит мекунад. Хеле одам дар любой одам дар кора. Ва ман охирон вақто фаҳмидастам ки это от того, что дар пеши ман хеле одам нест, у меня характером я бора агрессивный шудастае, я раздражённая становлюсь, ма ҷангара бадтар шудастам, ма бадтар. Я оста-оста сильнее привыкаю к одиночеству, вот что плохо. Ва охирон вақто ман фаҳмидастам ки от того, что хеле одам нестае дар пеши ман, у меня я бора вкусом вазбинтар шудастае.
Ё ин ки ма сину солом уже вайкадеста да мақсад уже расидеста ки уже знаю, что мне надо ва что мне не надо. От того, что ма конкретно медонам умада чи дар корай, барам қама надорум узе хеле одаме ки допустим я каса мебинам мегум яки қатишгар мезам мегум вот хороший вариант. Бо ами женский чхам да мешним хмон да придумывать когда фикр когда. Ама бо ма хали дырындор одам хали смысле ки ма слишком ҳама ичра бисёри бад фикр мекунам да. Чизе ки як секунда эко мамура бо 2 рӯзи дига фикр мекунам. Шабу рӯз мамура чанд ситуатияша фикр мекунам. Ва вроде одами соз меёваму ҳамаи чиз 100%, ай 100%-аша ми 1%, як чизак даже тарзи гап заниш ки камтарак овозаш нафорам ку ман намефорам дига қаш гап занам ки дар назарам шумру мешавам одам. Короче нестай хеле одам. Бема шумо дар савол бутам айнами қадар гапое ки шумо гуфтен ма анализировать кардам. В общем як чи дар калам омад ки گفتین هم خیلی آدم میخوام که در زندگی ما باشه. شما هم خیلی آدم درگم کس دیدین یا که پروسه تصورات شما که شما هم خیلی آدم میخواین اگر که دیده باشین نه شما هم خیلی تصور میکنین وقتونا و میخواین که هم خیلی شما هم داشته باشین. وقتی ندیده باشین آدم خیلی تصور کردن نمیتونه. مثلا ما یگم چی اگر ندیدگی باشه ما رو تصور کردن نمیتونم که ما هم خیلی داشته باشم. باشه یگم کس دام چیز دیدگیش مو که هم خیلی بچه ناتور ایدئال نباشه که دختر پول ایوای روزی باشه. تو احساس شما خیلی گفته 99%ش دوره 1%ش نه. یعنی گپ زنیش مرا معقول نیست. مثال برام نمیشه. یا درگم کس شما دیدین یا که چیه ای؟ یک دقیقه خاموشی فکر بکنیم. من противоположнейше دیدم و فهمیدم که چیزی که من دیدم آدم معقول نیست همون наоборотش میخوام اکنون. چیکار کردی اختارش؟ ما یه چیزی را دیدم. اینمی چیزی از من نقلتون کردم که ما همون наоборотش دیدیم و فهمیدم که انمی наоборотش ما معقول نیست. ссылаясь на это ما فهمیدم که ما همира دیگه смотри. Все, что я говорю, да? ما همира вот все, что я говорю, это сафед, а мы сиёша дидим. Ва фаҳмидим ки сиёш ба мара дар кор нест, значит ба мара сафедш дар кор. Понятно? خب یعنی که تو هم خیلی آدم پیدا نشود جانم به شوهر نمیبره. Не. Ва не всегда خیلی آدم да ва не всегда духтар да мехостагиш мераса. بله. Возможно, май خیلی آدم باشه یا اینکه پیدا شود، نه که ما за другого замуж выйду. Кай ният дорем ки замуж бурем. Кай ки шу пайдо шава. Пайдо нашда. На худ ки ҷонони хушрӯ даяшу набоша. Худо ранги бибим гуфти, вай бибим раҳмати як вақтош тагиб як мон душанбе кучидами қосин сар гузашт короче. Ки уже 18 да омадам хона бибим рафтем. Ма 2 сол бибим айдаги набудам. Рафтем чикас хона бибим ки ҳа ма хаш дабурш таган ки бибим шу накадими. Не шу накадам чиба. Наход як та душанбе калонба бой хали калса. Як та душанбе калонба ҳами қадар мардак як та ҷонони мана нагиране. Гиранги ама гуфти намайдонам ки ки шу пайдо шуд маҷбур пеш хатиочам мепечона мебаремша. Маҳкамш мекунам хона хона мегирам. Шухи дорам. Чизе ки да пешам некстаги амшала. Значит, их бигирем агар бигем ам мешава ки ҷонон шу кофтестаю шу каданяй. Ё не? Шу накофтести? Шу трабкова? Знаешь, хали хай чкара хафа накунай гапам ёз вақтай да хали замонае ки бисёри духтаро шу мекунан ба 10 сол ҷудо мешаванд. Ягон чиш мақбул шуд хали духтар вақте ки шу мекунад ӯ бояд автоматически бояд да ҳамаи чи тайёр боша. Да ҳама пасти зиндаги тайёр боша. ӯ бояд тайёр боша ки рӯзаш мешава ки допустим шуд наметавонам ба тира мумкин ки як рӯз нон биёра хона ва ту бояд як хеле дабараш бести ки шута бақувваттар кунӣ. Фаҳмидӣ? Бин айҷияти молиш неву айҷияти на кор борша ку ма шуморо савол бутам шумо омода ҳастем мақсад арои авқот кунӣ хамир кунӣ нонпазӣ дедон дар нон кунӣ ягон исмусу шумо ҳамаи чизода омода ҳастен уше? Вай майдаки ба худо шумо 4 та павхорин чихе ёд гирифтем? Нидагдон муҳарра тамом хеле мо чихеле ки ранги обычной семьи тарбия гирифтагӣ нестем. Очай ма фақат мегуфтам ки корои ки да берун мекунем коротона ум да берун буд мекунем хонаи биён духтарои мани шумо.
на тӯи ба марадахона блогер, на тӯи ба марадахона банкир, на тӯи студент. Ҳама духтари ман зашт, ҳама дар хизмати ман. беҳтарин. Хуб, мегзарем ба саволҳое ки як давоми яйгу ҳайфи фикри худам тамом шуда ба саволҳои навистагимон. کدام نمودی کتاب را دوست می‌دارید و با کدام نمودی کتاب بعضن وقت با خوندنش مشغول می‌شوید؟ Жанр гуфта наметонам, потому что в зависимости от настроения мешава. Ман слишком эмоциональная девушка ва мешава ки депрессияда булатам, ки ман моҳш катида депрессия бошум ва ҳамаи чиз дар назари ман депрессия под депрессия мешава да. Ман уже либоспӯшим, уже гап заним, уже хаб хеле мешавам, ҷангара мешавам. ва китоборо ҳам хеле мехонам, ҳаракат мекунам ки то што уже дил мои зиндагӣ хунук мекунам, ҳам хеле китобо мехонам. Примерно кадом китобро мехонед? Не ки чанд китоби ҳаст, ки точнее я-то писатель ки ман любой китобша дар любой ҳолат ва дар любой синну сол мумкин ки бихонам китобоша ва барои ман китобош беҳтарина это Пауло Коэльо. Дар китобои ӯ худаш як одаме буд ки фантазияш слишком богатый буд. ва ё ин ки ман ҳам хеле одамам ки ман китоба мехонам ку ман яъне хаёлан ворид янам хондагиётон мешавед? Да, ман даже чанд барнома да гуфтагим ман метавонам ягон китоба бихонам дар воҷа ягон бача боша ку ман он бачада ошиқ бишам 3-4 моҳ амха ошиқ бигардам ва метавонам қати ягон казаш гап назанам ай пишти ошиқӣ да ҳамон персонажи китоб. беҳтарин. Настолько фантазиям сахта. хуб, барои чӣ қариб ки ҳамаи реперо никнейм доранд, яъне тахаллус доранд, барои чӣ ҷонон ба худ тахаллус нагузоштааст? Як вақто я история шуда буд хонаба чизи ман як кинош нависта будам сценарий барои худам ки киноро ба тоҷик филм гузаронам. Чанда сценария аввалаша хондам, гуфтам номи персонажа чӣ мешава, ман номора гуфтам ки персонажи главной ролида худамам ва номи ман ҷонон мемонад дар онҷа ки очам гаштам гуфтам чӣ ба ҷонон биги алиш кохи ҳамаи ҷо дар номи хута реклама накохи биги ягон маҳинай меҳриноза ягон ном бумон ки онҷа да гаштам гуфтам очаҷон номи ман худаш уже отдельная история шидаги дар Тоҷикистон ман алишам кунам накунам уже ман ҷонон мондагия барам қама мне кажется ки фикри мара недавно бо як одами дига гуфта буд ки одаме ки тира номта мондагия на самом деле номи зур мондагия барои чӣ ки барои ҳам душману ҳам дӯст тира ҷон мегам. беҳтарин. зур гуфта ки гуфта ин гапа? Я бача навистагам гуфт ман тира шумо мебинам на ки одаме ки номи тира мондагия аҳсан ба он одам ки тира ҳам дӯстат ҳам душману ҷон мегам. ҳасан ба ҳамин нафаре ки ҳамин гапа гуфта. Я не нуждаюсь то что мада псевдонимара уже ном худаш ранги псевдоним шидагия мада. Ва одамо бовар намекунанд ки ин номи оригинал мои то что не ҷонона а ҷонон. ва бисёри ба фикр ҳамкорота ҳозирам не в курс. Ман ҳамеша савол додагим намедонам шумо ёд доред надоред савол додагим барои чӣ мисол номи шумо ҷонона ё ки никнеймтон ҷонона шумо гуфтед не ном ҷонона Ашуру ва ҷонона Ашуру ва ҷонона Ашуру ва ҷонон шара ливна барои ҳамин мавзӯъ хеле ба дили пурсидам да. Хоб, ба кадом орзуҳоятон аллакай расидаед ва чӣ орзуҳо дар дил доред? ман ҳеҷ вақт орзуҳои мелочовка надоштам. орзу барои ҳамон орзуе ки ту як чизи ба даст оварда наметонӣ анамуро орзу кунӣ ва мумкин ки зиндагита ба ӯ бахшӣ. мазза анаму вақт мекунам орзу вақте ки ту ба даст меёрӣ. барам қа бигем ки ман да ягон орзум расидам не. яъне ягон орзуи шумо дар орзуе ки дар кӯдакӣ мекардед ягон орзутон дар кӯдакӣ мондак? ха кӯдакӣ бигирем ман орзу фикр мекардам шона дар онҷа мондан? намехоҳам ӯ орзуро бигӯям. ман орзуи шуморо нигоҳ карда ва ҷавобҳои шумо метавонам гуфта ки шумо дар дилтон бисёр гап доред, мутаассифона забон намега ӯ гапора. Не ха ки любой одам хеле дорам, ман намехоҳам просто бисёри гапора ман аҳамият дорестан шумо нагуфтестен дил дар вроҷи бисёр гапа не ки забонтон намегашон. чун не ман ҳама орзуам ба дастам овардагим. як-ду орзуи дига мондагия. орзуи кӯдаким ята буд. ӯро ман намехоҳам гуфтам. ӯ орзуам хеле рафт. куҷо рафт? рафт. куҷо? рафт охе. яъне ки ӯ дига амалӣ намешавад? Не
намешавад. агар ки ҳам орзу амалӣ шавад шумо барои кадом корҳо тайёрен ки ҳам орзу Ай зиндагимро гардонам. полни Да. тайёрен ки ҳам хали орзу амалӣ шавад шумо ҳамаи чиро бас кунен в общем блогерира реперира ҳамаи чиро Не только бас кардан, ма даже розиям ки ҳамон рӯзи орзума гузаронам, баъди вақт худо ҷонма бигирам. да ладно что за орзу хоб мо ай худо хоҳиш мекунем ки орзуи шумо амалӣ шавад Хоҳем чанд одами тамошо мекунанд, хоҳиш кунанд намешавад. мӯъҷиза гуфтани гап аст апа барои ҳамин ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавен ва ман намехоҳам шумо дар барномаи ма гиря кунед барои ҳамин далилши мерем хоб дар кадом бо кадом ҳодисаҳои ғамангез рӯпарӯ шидаин ма гуфтам намехоҳам рӯбаи шавен гиря кунем бо хеле савол дӯстам мутаассифона саволам ҳам хеле мо як ҷош да хирсан мекунем як ҷош да зиқ мекунем одама хоб кадом ҳодисаҳои ғамангез буданд ки шумо натури зиқ шидагин Не. шумо зиқ намешавед вообще Ма тез фаромӯш мекунам ҳамаи чиро. Ма даже хафа шида наметавонам ай одамо. Мумкин ки бош дамо орзуе ки бид нарасиден ҳамура нақл мекунем ки ба ҳам вақт зиқ шида будем орзум то ҳозир аста намешавад. кадом вақт мо метавонем ҳамин орзуи шумо бифаҳмем чӣ кор карда метавонем ки шумо ҳамон орзутонро нақл кунем Намекунам. Орзумам харафт. фақат дар барномаҳо ё ки берин ай барнома нақл мекунем Намекунам. бародаро чӣ хел гирдастем ва айҷонон гап гирифта наметавонем мутаассифона хуб берем анаки савола дига хе мекунем ҳамин саволе ки пурсидем ку ҳодисаҳои ғамангез имра хирсандиш кадом вақт шумо хали натури хирсанд шидаги бидем ки аётон намебурад ва мехоҳем ки ҳамон хирсандия бора ки дигам биёяд в общем биёя я борак немо биёя нақл карда метавонем кадом рӯз буд чӣ рӯз буд барои чӣ хирсанд шидем Подожди, я подумаю. бош дар меҳоли ки димоғара бигирем хирсанд мешем Не. Вақте ки дадам кати якум бор вохӯрдагим. Аз мобайн короче ма 4 сол будам очам кати дадам ҷудо шудагим. хоб Ва ма то синфи ҳаштима дадам кофтагим ба ҷой. яъне ҳеҷ кана медонест Ҳама против буд ва синфи ҳашт ман фикр мекунам хурдсолан одамо ё не ма синфи якимда 4 сола будам. Ма як бора хурдсол будам, лекин ма шумо дар чанд солагитон калон шидаген умуман яъне ки майдаким паняткон калонтарак буд чем ай дигаро. Ма 97 қад 95 хондагим ва ма ай бисёри ма ҳамсинфума бисёри шумо медонем, потому что кӯдак метофтанд дар назари ман. мандара барои чӣ гуфтесам ай чанд солагитон калон шидаген мақсад ҳастам ки одамое ки ай мисол ай 12-13 солагишон уже медонам киян чиам ва чӣ кор кунам ахилаш ай 20 солагиш медонад чӣ ахилаш намедона я умр намедонам ай чанд солагим. яъне ки рӯзе ки бо падар бо хӯрден ҳамон рӯз яке аз рӯзҳои хирсандитарин буд ва ма рости гап дидилаш дестам, ма намедонам он рӯзи хирсандӣ буд ё ин ки инро ғамгин гуфти чӣ гуфти. На тот момент я была самая счастливая в этом мире. Это я намуд хирсандӣ буд ки он гирдимакон хеле чапароста шида буд. Ама он хуши ёдам ба ҳамон рӯз буд. Я мечтала ки ҳамон рӯз буд нашава, не ки бай и хирсандим ғамгин шид. яъне хирсандиам нест ҳамун як рӯз хирсандӣ буд тамом оке ақаллан як сол Пока дадам зинда будам хирсандӣ буд. беҳтарин ба шумо сабри ҷамил мехоҳем хуб мегзарем ба саволи навбатӣ ҷонон дар реп ва дар блогерӣ шумо блогерша мешинад духтаро дар блогершагӣ хича рақами як медонад Не, барои чӣ намедонам. чунки ман барои чӣ савола метавонам имина шумода барое ки дигар нестанд реперое ки в общем ба монанди шумо машҳур бошанд ё ки блогерое ки ба монанди шумо машҳур Ҳис намекунам. барои чӣ Ма намедонам. Мада даже калимаи фанат намефура. Мада калимаи поклонник намефура. яъне ки шумо худатонро рақами як намегӯед ва мехоҳед рақами як шавед аз духтаро Не. сабаб Ма наоборот дастгирӣ мекунам ку. беҳтарин ман аҳамият метам Смотри. Рақами як будан это яъне чувствовать конкуренцию. Яъне
стараться сделать что-то лучше. Майда, ким да хичка конкуренция есть нам экадем хич вахт. Мне хотелось, допустим, да агоравием, да бари мамбо ягон кас пайда мешал ки хамуравия дай. Ма ракат мекам дас гиришкну. Агапай, мегам хой ки гамгин набоши, мегам ба моли дунё дил мабанд. Амирам диге хикадам ки хой ки гамгин набоши, ҳар кас хати конкуренция накы. Вообще худат ба худат рафтам биги. Анака бо кам тара греб дар савол метем ва ба ҳамин саволои мо тамом мешава. Муорибае ки гузашта буд шумо ҳамун судяги ҳамун розӣ ҳастед? Да. Пол. 100%. Ки ноз ба чиз ғалаба тараqqiyat ғалабаши кардам. Ва ёра бигем, ва ё опытшон вазбинтар буд. Да, и это был маленький шанс моим людям хоть что направить, как наки. Мақсад ва бояд узывай к нам, тараки хали гордость пойду к наки. Могут и хали одамо соревноваться кадем. Там уже мне лично было без разницы. Мы берем ее кино. А то бояд ро автода нашаван ки нафарои қади баромад кардан ки ва опыт доран. Мақсад некин баромад кардан да дараҷае ки ҳатто мардум шубҳа кард ай ҳаққоним ноҳаққӣ буданаш. Да. Ташаккур. Хуб, анака саволи навбатӣ. Репери писандидаи шумо аз Тоҷикистон, ман медонам ки ба фикрам шумо почти репи тоҷикӣ ҳам гӯш намекунед, но ақаллан кам таракам репери писандидаи шумо аз Тоҷикистон тоҷик бошад. Или хотя вообще гӯш мекунед, а пеш Абадара гӯш мекардин ку? Уже не Абада. Хуб, айни ҳол. Абада пир шудам. Абада ранги вайшид мада. Запретный плод сладок меганку. Ма орзу душун кам одама биним, дидам уже неинтересно шид. Мақсад мада хондани ленд махкулай, беҳад махкулай, ма любой трекша. Агар яки бишнам ку, ма харида резко медром. Намедонам чего, мумкин, потому что стилиш ва агрессивный. Мазмуни калимаҳои трекҳои ту махкул. Фақат мазмунш. Ма як чанд та трекота дидагим. Ты, короче, хеле менависи ки, короче, хеле мазмун дорад, да, мақсад? Мумкин ки ё ма духтарам, поэтому ма дам ҳеҷ мазмун меёбам, ки ба мазмунои трекҳои ту махкулай. Ба стили читка ленд махкулай. Ба Барон чи? Не. Тамоман? Тамоман. Ты гарени ба мазаи? Мами трекша наушнидам. Нема иқрики да история ҳамчуна мекунем. Пурра ҳозир омадам тамошо кардам. Хуб, савола дига мекунем, сабаби ки шумо ҳам реперша, ҳам блогерша. Хуб, блогери писандидаи шумо дар Тоҷикистон? Ё ки вайнери писандидаи шумо? Вайнер. Ки? Дишай намегум, потому что дишай не должен тут находиться, потому что дишай одами хидмай. Ба ғайр аз дишай гап мезанам. Дишай яке аз беҳтаринҳо ҳастаю ва ба ғайр аз чиш мо ё нафари дига Одами май дишай. Я считаю, что ма у дишай уже мара бинан дишай фикр мекунам, дишай бинан мара фикр мекунам, да? Поэтому ма дишай оза намегум, потому что дишай автоматически ба мара беҳтаринай. Усмон. Усмона гапзаниш кунам, уш мерам тамошош мекунам. Салом алейкум бародаро. Немада медони тарзи ами. Методи агон образ шад. Не, хи. Кал таракша. Мада наглостиш махкулай, то что хели наглый Усмон. Сулаймон чи? На, да сарам то хурда сабад. Не. Я хели не люблю на тарбияви. Байкадан, а у Сулаймона стилиш тарбияви. Может, одами хуб боша, ма гуфтам метон миша. Може чун вайнеру, вай гуфтастем блогер. Ай блогеро. Рош цига пабугум ягон кас. Ягон кас. Барекам блогерам надорем охиям. Ма я пешрави ҳами одамои Тоҷикистона я за пешравишонами не слежу. Фаҳмиди? Они мне просто неинтересны. Я и не подписываюсь, я мируи хотели, як шинос будам, но могу подписаться. Леки ма на репери тоҷика гӯш мекунам, на блогерша тамошо мекунам, на дигаша. Беҳтарин, ташаккури зиёд. Инҷо саволҳои мо ба охир расид ва дар охири ҳамин саволҳои хумо ҳамаи ҳамин иштирокчиҳои барнома монда як савол метем ки мардак бошед, нашуд якай дори худ чӣ гуфтанӣ?
Акаи Худо на самом деле одами зура. Мана медонам ки агон кас да бадиш расидаги. Мада хела бадиш расидаги, не бадиш расидаги. Не бадиш расидаги, ама даже дарушон фақат мегум ки ай ҳама непостоянный одам это Акаи Худо. Даже YouTube правилош алишна меклачение Акаи Худо ҳар моҳ, ки даже ҳар рӯз Акаи Худо с новыми правилами, агар коргариш боши. Агар ҷураш шави, одами, например, короче, как друг бешаркати Акаи Худо, мне кажется, чечение Акаи Худо друг не найдется. Акаи Худо ганда бисёр истерикома тоқат кадагиан. Нозотуна мебардора. Хотя метонем спокойно будем, если тебе плохо, иди домой, успокоишься и придешь обратно на работу. И... Ночи меган? Найдён, габза не буду тебя слушать. Бо харакат мекунам, қатма вайкам. Бо не дай бог яго настроением набоша, ага. Ма айшма қар каду мегум, рума мегардонам, хаб мекунам. Ба иқапасуш. Знаешь, там мегум бодо двое ходу мегирам. Охи шумара духтара фамида намешава, мегам лучма хаб мекунам. Бо ягон кас ага ягон чизм бека, Акаи Худо мегум, дам табиги ғам нате духтара гуфта до двое мегирам. Ва ба ғайр аз ин рӯзои шудаге ки ман на самом деле хеле психологически, ман тест хеле психологически душевно меморам зинда мешавам. Акаи Худо хеле мара дастгирӣ кардаги, на фақат ба гап. Акаи Худо и финансово мара бисёри бад выручать мекардаги, слишком бисёр ки рӯзои шудаге ки ман гуфтагим ки мақсад Акаи Худо ам ями сум бизгарам, аз шумара усума метум ки мара мегуфтаг ки мақсад не надо мне ничего делать. Я этот ма ага мехостум ки аму сума да баргарда биёрам, ма тада усума намедодум, допустим, да? Бисёр, слишком ҷиҳатҳои бисёр дидам ки корда шумшон медидам. Охирон вақтҳо шумшон дидам ки охирон ами ним сол. Агар на я сол бешнасим ша. Ма да любой ҷа мегапам мегум ки Акаи Худо непостоянный человек. ҳар рӯз я шарику зиёд гирён меша, чӣ хеле мешава дар калаш. Ҳуҷайраҳо ҳар рӯз яктаиш кор мекунанд. ҳар рӯз мебинӣ, я рӯз хали правила, я рӯз хали правила. Дар кор ку Акаи Худоро киштан дар рӯзи будам. Азо раҳмат, миннатдор. Ва дар охир мехоҳем бигем шумо мотиватсиони гап меган ку масалан мадам фоида кна, шуморам фоида кна, операторамондам фоида кна ва умуман нафаре ки тамошо мекунам чиза фоида кна, ай шумо хоҳиш мекунем ки як сухани мотиватсиони бигин. баъди 10 сол чӣ мешава зиндагиит, ту в курсӣ? Хейтардир вобаста намедонам. Намедонӣ. Ту чӣ медонӣ баъди 10 сол зиндагиит чӣ мешава? Баъди 1 соат намедонам. Баъди 1 соат намедонам. Мара намедонам баъди 10 сол зиндагима чӣ мешава, правилно? Ва ягон таймо намедонем ки зиндагимо ширин мегзара ё ин ки безеб. Поэтому барои ҳар як мелоч нервничать накунед. Шумо бояд асаботона эҳтиёт кунед ки ояндада мумкин агар ҳамон асабот ояндада набоша, из вас ничего не получится. Ҳаракат кунед, ширинии зиндагиро бигиред. То, что айҳози любой мелоч да зиқ бишаю, любой мелоч да анда дилта доду войкати холӣ ку, не ки да дилит ягон чира нагир. Гуфтам мешава пагае ки яки ту пага на самом деле зиндаги безавоб бини. Ту да кроме асаб ягон чи ёрдам наметам. Ва ҳеҷ кас ба гуфти очам. Он гапои очам мотиватсион шава ки да ҳеҷ кас дил набанд. Да ягон кас дил набанд. Любой кас ай пеши ту меравад. Ту фақат хата дорӣ. Яъне ки любой чиро ждад ку ва да любой чи омода бош. Михе ҳазор раҳмати калон апайҷонон, мо шумо миннатдор, шумо просто метонистем даже мо ҳарчанд ҳамкорам бошем, агар шумо просто метонистем ки отказ кунем бигем не иштирок намекунем ин барномада. Барои ки ҳақ дорем, мисол чӣ хеле ки динамо шуморо як барномада гуфта будем, барномаи мана буда як кас дига просто отказ кардем ку ман кайф кардам. В общем ман яхе барнома да мара мегам, ман мутассифона не гуфта наметавонам чӣ бигум, ё изо мекашем ё мегум мехай дилиш наранҷа мегум ам хеле. В общем шумо метонистем бигем ки не бо иштирок намекунем дар ин барнома, короче ва ҳаққи шумо буд. Мисол шумо ҳақ доштем, барои мо шумо миннатдорем ки барномаи мо да иштирок кардем ва моро ҳам қадрдонӣ кардем ва мо ҳам шумо қадрдонӣ кардем, дар барномаи хумо файрод кардем шуморо. Шумо аз замин то осмон миннатдор ва чӣ орзу чӣ амали неке ки дар дил дорен ана
ай худо талаб мекунем ки амалӣ шава дар ҳама корҳо, дар ҳама чиз, дар ҳама фаъолиятотон муваффақият пешравӣ хонем. Зинда ва саломат бошед. Неми чизе ки ту мада гуфти ҳамо умножит на 5 да ту да ҳама одамое ки мара тамошо дорам. Азо раҳмат. Хит кардем бачаҳо, кои нами қадар гап каро чи да ҳамамон. Зинда боша па, азо раҳмат.